салом ба ҳама. боз як бозии нави дигар барои пулкоркунӣ дар телефон силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. бозиро мекушем ва инҷа мо бояд ки регистратсия кунем. дар боло персонажимонро нишон додисай бо осои стрелкаҳо боша метавонем персонажмона дига кунем. ваш имя нависондагиай дар инҷа мо метавонем номона бинависонем. страна дар инҷа бошад. страна кадом шаҳрида ки зиндагӣ мекунем, шаҳри дар коримона метавонем интихоб кунем. барои шаҳрмона интихоб кардан аз тарафи дасти рост ҳамин стрелкаро интихоб мекунем ва дар инҷа бошад шаҳрҳо пайдо мешаванд. шаҳрҳои дар коритонро метавонед дар инҷа интихоб кунед. язик дар инҷа бошад. ба кадом забоне ки шумо гап мезанед метавонед забони дар коритонро интихоб кунед. барои забона гирифтан интихоб кардан ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. дар инҷа забонҳо пайдо мешавад. кадом забонеро ки шумо мефаҳмед ҳамон забони дар коритонро метавонед дар инҷа интихоб кунед. дар инҷа забони англисӣ ҳастай, болгарский ҳастай, испанӣ ҳастай, португалский ҳастай, ҳиндӣ, германский, мандарин, бангладеш, франсузский, забони русӣ ва забони индонезӣ ҳастай. ва забони русиро интихоб мекунам. поёнда бошад далера интихоб мекунам. як бори дигар далера интихоб мекунам ва завершита зер мекунам. бозӣ моро иҷозатнома пурсидесай разрешита интихоб мекунем. барое ки мо бозӣ кунем ва пул кор кунем старта зер мекунем. як бори дигар старта зер мекунем. аҷа разрешит пурсидесай бозӣ моро иҷозатнома пурсидесай ва мо разрешита интихоб мекунем. дар настройкаи телефон мо бояд ки ҳамин бозиро гирон кунем барое ки пул кор карда битонем. меоем бозӣ дар коримона меовем бозиро гирон мекунем ва силкаи назадро интихоб мекунем. мебуроем айҷа мо дар реклама нишон метавад. рекламаро тамошо мекунем. ждат мекунем ки таймериш буд шавад. вақте ки таймериш буд шид аз тарафи дасти чап угли боло пропускат мекунем рекламаро. ва ина реклама полни тамом шид. аз тарафи дасти чап угли боло маҳкам мекунем рекламаро. тамом бозии мо сар шидак мо дига ҳеҷ кор намекунем. телефонро дар ягон ҷо мемонем. телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва метавонем тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. болода боша уровни бозии моро нишон дисай. ҳозир уровни 1 даем ва боша балансмоно нишон дисае ки чанд қадар пул дар баланс монад. аз тарафи дасти чап боша ҷасе намуди инструмент десе якумш соата. соат мода нишон додисае ки чанд соат ё ки чанд дақиқа мо ҳамин бозиро истифода бурдасем. ва диюмш боша скорости пулкоркунӣ моро нишон дисае. ҳозир бошад 613.59 гигахеш ки пул кор кардесам ва поёнишда бошад чунки ай ҳама охирон ин 90% нишон дисае. яъне ки 100% вақте шумо бозиро сар метед 100% ва ин бозӣ ки рафтан гирифт фоизш кам шидан мегирад. поёнда боша нишон дад ки ва асоса 86% до получения одного монеты. яъне ки 86% буд ва ина 72% шид. вақте ин фоиз буд чидан мегирад ва диҷа пул кор кардан мегирад. ва ина болода чиқеле ки дидесе баланси ман $0.0027 шид. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара. поёнда боша продолжита зер мекунем. ва инҷа поёнда нишон дагиае ки $0.0040 кор кардем. наградара зер мекунем. менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значоки коробкаро интихоб мекунем. дар инҷа мехонем ки чӣ гуфтагиае чӣ кор кардан дар кор барои пул кор кардан. получите быструю награду. выполняйте всего 5 простых шагов и получайте большую награду. начата зер мекунем ва мехонем ки чӣ гуфтагиае воспроизвестите рекламу и загрузите. агар мо воспроизвести рекламаро зер кунем мо дар реклама нишон метавад. дар реклама бозӣ ё ки барнома ҳастай. ҳам бозию барномаро агар мо установка кунем 0.01 USDT пул кор мекунем ва пулкоркунӣ мо бо зиёдтар мешавад. агар нахоҳем дар инҷа пул кор кардан аз тарафи дасти рост угли боло инҷаро метавонем маҳкам кунем. меоем менюи бозида ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. коробкаро интихоб мекунем. поёнда коробкача ҳамин коробкачаи падаркаро интихоб мекунем ва дар инҷа бошад бозиёро нишон диса метавонем ҳамин бозиёро установка кунем ва пул кор кунем. поёнашда бошад предложение задачи ҳастай. дар инҷа метавонем бозию барномаро установка кунем пул кор кунем. ва биё якча мекушоем мебинем ки чӣ қадар дар инҷа пул кор карда мешавад. якумша мекушоем. дар ҷарам чиқеле ки дидесе бозию барномаҳо ҳастай ва инҷа метавонед оферс бигиред клик ва инсталлатсия установка кунед сурвис яъне саволу ҷавоб мултиревар ва мебинед кадомеш ки шумо дар махлай ҳамуша иҷро мекунед. ва ин барномае ки дидесе агар ҳамин барномаро мо установка кунем 720 танга кор мекунед. ва дар инҷа ҳамхи бозию барномаҳо бисёр ҳастай метавонем ҳамиёро установка кунем ва танга кор кунем ва тангаро ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем инҷара. поёнтар меоем ва инҷа давша предложение опроса чиқеле ки гуфтем предложение опрос яъне дар саволу ҷавоб метавонем ва пул кор мекунем. поёнтар меоем инҷа да мебинем ки бозию барномаҳо ҳастай. ҳар як бозиё ки барномаро мо установка кардем 5 дақиқа истифода бурдем 2000 танга кор мекунем. поёнтар меоем бо видео ютуб ҳастай. метавонем дар ютубам видео тамошо кунем ва пул кор кунем. ва ина видео ютуб ҳастай. агар видеоро дар ютуб 5 дақиқа тамошо кунем 2000 танга кор мекунем. биё ма якта
ҳамин видеоша иҷро мекунам, ки шумо дар нишон метавам чӣ хел задани ютуба дар ҳамин барнома иҷро карда мешавад ва пул кор карда мешавад. Мекушем видео ютуба ва дар ҷо бошад нархша нишон додагае, ки мо агар ҳамин видеоро тамошо кунем 10,000 танга кор мекунем. Поёнда заработата интихоб мекунем. Видеоро моро дар ютуб нишон медиҳад, видеоро тамошо мекунем. Видеоро тамошо кардем, буд кардем, бо меоем дар бозӣ мо. ва инҷара дидесе галочка савз шид, яъне ки мо 10,000 тангара кор кардем. маҳкам мекунем иҷара, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунӣ. аз тарафи дасти чап улуги поён ҳамин значокка интихоб мекунем. дар ҷо мо силкаро копировать мекунем, дӯстомонро роӣ мекунем. ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кунад 10 сент кор мекунем плюс 20% дигар. барои силкаро копировать кардан копировать ёки падилитсаро зер мекунем. силкаро копировать менем, дӯстомонро роӣ мекунем, бо дӯстомон пул бисёртар кор мекунем. значоки сеюма интихоб мекунем. дар ҷо бошад ҳар касе ба силкаи мо регистратсия кардагӣ бошад, дар ҳамин ҷо нишонаш метавад. ҳозир ман ягон реферал надорум, барое ки нав бозира сар кардам. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. дар поён ҳамин стрелкаро интихоб мекунем. дар ҷо бошад моро чанд намуди пулкоркуния нишон додеса ва ина якумаш подарок $25 ҳамира мекушоем. мехонем ки дар инҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. Присоединитесь к потрясающему розыгрышу и зарабатывайте деньги. Чем больше друзей вы приглашаете, тем больше подписок вы получаете на розыгрыш. чанд қадаре ки ба силкаи мо бисёр регистратсия кунанд, ҳамон қадар дар инҷа пулкоркунӣ осонтар мешавад. аз тарафи дасти чап боша инҷа нишон додагае ки 2129 нафар дар ҳамин бозӣ иштирок дорад. ин соате ки дидесе ва инҷа нишон додагае ки 14 соату 14 минут мондагае то тамошавии бозира. агар ҳамин 14 соат дар шумо успед накарде, бозӣ кардан метавонед. барое ки мо дар бозӣ иштирок кунем, продолжита зер мекунем. таблица лидера интихоб мекунем. дар ҷо бозингарои беҳтарина нишон додеса ки якум, дуюм ва сеюм ҷора гирифтагиаед. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. вехара интихоб мекунем. дар ҷо бошад мо бо воситаи реферал пул кор мекунем. агар мо 5 реферал дошта бошем 10 сент кор мекунем. 10 реферал дошта бошем 15 сент кор мекунем. 20 реферал дошта бошем 20 сент кор мекунем. 50 реферал дошта бошем $1 кор мекунем. 100 реферал дошта бошем $2.5 кор мекунем. 250 реферал дошта бошем $5 кор мекунем. 500 реферал дошта бошем $10 кор мекунем. 1000 реферал дошта бошем $20 кор мекунем. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара ва мегзарем ба таври дигари пул кор кунем. создатели контента интихоб мекунем. мехонем ки дар ҷа чӣ хел пул кор карда мешавад. упоминайте о нас в своем контенте, отправите ссылку для обзор и посмотрите, как ваш заработок по рефералам увеличивается на 50%. агар шумо тикток, инстаграм, ютуб дошта бошед, метавонед дар бораи ҳамин бозӣ видео кунед. баъд ҳамун силкаи видеотона копировать мекунед. ҷое ки отправить url к своему содержимому, ҳаминҷа дар силка видеотона ставид мекунед. баъд ҳамин стрелкаро интихоб мекунед. пулкоркунии шумо 50% зиёдтар мешавад. аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем иҷара. менюи бозиро интихоб мекунем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значокка интихоб мекунем. дар инҷа бошад вивестиро зер мекунем. дар боло баланси моро нишон додеса, поёнда бошад нишон додагае ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. виведена сегодня ва ин рӯзаи ҳамин бозӣ $2624 гирифтагианд. барашта бошад виведена сегодня ишам ҳамин рӯз $3143 ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. барашта бошад нишон додагае ки айсаршавии бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. поёнда бошад нишон додагае ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payer, Xedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, IRTM ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо дидасе метавонем бигирем. дар бисёри кашлокҳо минимал каш 0.35 USDT 0.35 USDT 3.4 сомони хидмат мешавад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.